салом алейкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз сана 26 октябри соли 2024 аст. Бо хоҳишу дархости зиёди мухлисон ва ҳаводорони Довуд Паҳлавони ноҳияи Темурмалик аз вилояти Хатлон мо имрӯз даъват кардем. мана Довудҷон дар назди мо нишастагӣ ҳастанд, ҳозирак омаданд. мани бародари азиз блогер аз ҳамун ҷонибҳо канали қиблаи 3 то 5 навистагӣ аст, бузкашиҳоро ба навор мегиранд. бобои Қосим пири кор човандози давраи пештара имрӯз мани дуогӯи Довуд човандоз амакашон мешам. имрӯз меҳмони мо нури чашми мо ҳастанд. мо танҳо ҳамин корро ба хотири суханҳои шумо, ба хотири болида гаштани рӯҳу илҳоми шумо кардем. пагоҳ санаи 27 октябри соли 2024 дар шаҳри Панҷакен дар деҳаи Чинор бузкашӣ баргузор мегардад. ана акнун мана ин ҳунарнамоиҳои Довуд човандозро дар ноҳияи Панҷакен тамошо кунед, интизор шавед. дер бошада мо пешкаши шумо мегардонем, ҳатман интизор шавед. ва ногуфта намонад ки мо имрӯз дар бозии бузкашии деҳаи Косатарош будем. беҳад як бозии хуб гузашт, ҳаво бениҳоят мусоид буд. беҳад аз 4 гӯшаву канори ватанамон меҳмонҳо омадагӣ буданд. Диёр Паҳлавон, додарашон Искандар Паҳлавон, Тӯйчибой Паҳлавон, онҷо Абдулаҳад Паҳлавон, аз тарафи ҷануб аз ҳамин ҷонибҳои Довуд човандоз ҳам меҳмонҳову аспҳо буданд. ман боварии комил дорам ки пагоҳӣ як бузкашии хубу ҷолибе баргузор хоҳад гардид. ва ба сами шумо мерасонам ки бузкашии ҳамирӯза як қоидаи ба куллӣ тағйирёфтае пешниҳод карданд ки як паҳлавон як марра солим кардан ҳақ дораду халос. инам як ҷолиб шуд. интизор шавед, ман пешкаши шумо мегардонам. ва чӣ хеле ки гуфтам, ҳатман Довуд човандозро дар зери комментарияҳо бо дастгириҳои худ рӯҳбаланд мекунем. ва ман аз паҳлавонони пешқадами водии Зарафшон, аз қабили Афросиёб Паҳлавон, Ҷаҳонгир Паҳлавон, Исматулло Паҳлавон, Иззатулло Паҳлавон, Ҷавҳар Паҳлавон ва якчанд паҳлавонҳои бешуморе ки ҳастанд хоҳишу дархост ва илтимос мекардам ҳамчун бародарона ки ҳамин меҳмони моро пагоҳ меҳмондорӣ кунанд, ёру бародар хунанд, зеро ки бисёр одамҳое ки аз ноҳияи Темурмалик барои мо муроҷиат карда буданд моро хоҳиш карданд ки Довуд човандози моро бо Исмату Иззату Афросиёбу Ҷаҳону Ҷавҳару дигар Шириншоҳу инҷо ки умуман бобои Фаххор ҳастанд, машҳур паҳлавон, Давлат паҳлавон, хелоҳо паҳлавонон хуб, мана Муҳаммадсаид паҳлавон, ҳамонҳо хоҳишу дархост карданд ки бо ҳамин паҳлавонҳои ҷониби худатон ҳамин хел кун ки як дӯстиву рафоқат пайдо кунанд ва паҳлавонони шуморо низ инҳо даъват кунанд биёянд дар майдонҳои ноҳияи Темурмалику дар шаҳри Кӯлобу дар ноҳияи Балҷувон тохтутоз кунанд. мо тамошо кунем байни ду ноҳия равубиё шавад, байни ду ноҳия робитаи дӯстӣ пайдо шавад. ва ин қадамҳои нахустин нест, қадамҳои дуюмини мо аст ки дар ҳамин самт мо гузоштем. якумин қадамамон ҳамон буд ки мо дар ноҳияи Темурмалик меҳмон будем ва анамин бародарон моя меҳмон гуфта буд, танҳо ба хотири мо як бузкашӣ ташкил карда буданд, ҳатто ки мо аз ин хелоҳо миннатдор ҳастем. ногуфта намонам ки асп бо номи Думматора буд ки ҳамин човандоз машҳуру маъруф карда буданд. як ҷон ташаккур ба аспдорони пешқадами водии Зарафшон низ пешниҳод мекардам. пагоҳ Довуд човандозро пешвоз гиред, мана савор кунед, ҳунарашонро месанҷем дар майдони бузкашиҳои Панҷакен. шумо тайёр ҳастед ки паҳлавонӣ кунед? як ҷон ташаккур дӯстан ки ташриф оварде, сухани моя рад накардед. зинда бошед. Тоҷикистон ба пеш. бои Қосим як дуо кунед ба хотири Довуд човандоз наздиктарашон баред. наздикрам. аллоҳу акбар. як ҷон ташаккур. хуш омадедтон нури дидаву тоҷисар ба шаҳри бостонии Панҷакен. зинда бошедон, кам нашаведон. баракаи